Аспи фурӯшӣ дошта бошед, ба мо равон кунед. Мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. Дӯстони азиз, дастгири моро фаромӯш накунед. Шахсоне ки дар канали мо меҳмона, дар рӯи подписаться маззуд брезед. Аспи фурӯшии якум, бародарон, 7-сола, қадаш 1,70 сантиметр, нархаш 35 000 сомонӣ. Асп қарор дорад дар ноҳияи Балҷувон, срочно фурӯхта мешавад, бародаро. Маълумоти бештарро метавонед аз рақамҳои дар рӯи экран бадагӣ гиред: 37 15 15 31, 985 34 98 644. Ин номери Москваи, бародар, +7 хати сохранить кунед, Ватсап ҳам дорад. Аспи фурӯшии дуюм, бародарон, 4-сола, қадаш 1,60 сантиметр, нархаш 20 000 сомонӣ, боз савдо ҳам мешавад. Асп қарор дорад дар ноҳияи Восе. Маълумоти бештарро метавонед аз рақамҳои дар рӯи экран бадагӣ гиред: 907 05 09 60. Ман бо шумо ҳастам, Мирзои Султон. Хайр, то видеоҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. Дӯстони азиз, дастгири моро фаромӯш накунед.